салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канали Чигап ва бо шумо ҳастам ман Ҷурабек. Дар имрӯза видео ман барои шумо суратҳои удалитшударо чӣ хел ёфтан лозим ба шумо нишон медиҳам. Барои ҳамин то охири видео тамошо кунед. Дар видео ҳатман лайк монед ва дар канал обуна шавед. Барои суратҳои удалитшударо ёфтан медароем Play Market ва дар ҷои поиск менависем выставление удаленных фото. Поиск метиҳем ва программае ки сеюм дар рӯи телефон мебинем, ин программая установид мекунем. Баъди установид кардан открит мекунем. Касое мехоҳанд тамоми суратҳои удалитшударо дар телефонашон айсари нав вастановид кунанд. Барои ин рутправа дар кор. Чӣ хел рутправа дар телефонҳои Android установид мекунед, дар YouTube видеоҳош ҳаст, рӯин тамошо кунед. Ва бе рутправаям шумо метавонед суратҳои удалитшударо ёбед. Фақат баъзе суратҳоя наметавонад ёфта ва суратҳое ки наёфт шумо метавонед бо ёрии рутправа дарёфт кунед. Хоб, барои ин меҷиқем начать простой поиск изображений. Разрешит метиҳем. баъде ки поиск дод суратҳои шуморо ёфт, шумо тамошо мекунед ва суратҳои даркория галочка мемонед. баъде ки суратҳои даркория интихоб карден, восстановление интихоб мекунед ва дар ин ҷо бошад дуюм вкладка интихоб мекунед. Сохранить файли в другой папку на вашем устройстве интихоб мекунед ва дар ин ҷо ягон папкая вибрат мекунед, чтоб дар ҳамон папка омада гузарад. Окей мекунем. ва ҳамхел шумо метавонед суратҳои удалитшударо восстановид кунед. ва ҳамин буд имрӯза видеои мо бародарои азиз. Агар видео маъқул шуда бошад, ҳатман лайк монед, дар канал обуна шавед. То видеоҳои оянда худро эҳтиёт кунед. Хайр, то боздид. Yeah.